соли 2022 ҳаҷми воридоти мол ба Қирғизистон дар тақрибан 20 соли охир ба таври рекордӣ боло рафтааст. Ин кишвар нахустин бор аз хуриҷа ва асосан Чину, Русия, Қазоқистону Туркия ва Узбекистон ба маблағи $10 миллиард маҳсулот харидааст. Дар навбати аввал маҳсулоти рӯзмарра меистад. Дар байни арқоми зиёд нишондиҳандаҳои хеле ҷолиб метавонад аз чашм дур афтад. Масалан, дар соли 2022 дар Қирғизистон дар пасманзари афзоиши ҷиддии камбизоатӣ талабот ба молҳои гаронбаҳои аврупоӣ ва амрикоӣ бештар шудааст. Воридот аз Аврупо тақрибан 80%, аз Амрико бошад 140% афзуд. Ба ин рақамҳо таваҷҷӯҳ кунед. Ба маблағи $10 миллион атри фаронсавӣ харида шудааст. Тақрибан ба $1 миллион маҳсулоти гаронбаҳои чармӣ, аз ҷумла ҷуздонҳои занонаи маҳсулоти Итолиё. Дар соли 2021 27 дона соати дастии швейтсарӣ, дар соли 2022 бошад 1625 дона. Ба Қирғизистон аз Амрико беш аз 10,000 литр машруботи сахттаъсир ворид шудааст. Шояд шумо бигӯяд ки хуб, чӣ шудааст? Аммо якбора зиёд шудани иштиёи Қирғизистон пеш аз ҳама мояи ташвиши худи кишварҳои ғарбӣ гаштааст. Иттиҳоди Аврупо тахмин мекунад ки бинобар таҳрим бисёре аз молҳои аврупоӣ тавассути кишварҳои муштарак ба Русия фиристода мешаванд. Нашрияи ЮАЛИ маълум кардааст ки соли гузашта содирот аз Финляндия ба Қирғизистон 434% афзудааст. Дар маҷмӯъ ба маблағи тақрибан $29 миллион мол харидор шудааст. 60% маҳсулотест ки воридоти он ба Русия мамнӯъ аст. Қирғизистон бошад рақамҳои хеле поинтарро нишон медиҳад. Воридот аз Финляндия ҳамагӣ $3.5 миллион. Дар навбати худ дар моҳи март Доистони Ҳолланд ширкатҳои қирғизро дар интиқоли колоҳои таҳрим шуда ба Русия гумонбар кард. Тибқи иттилои мақомоти назоратӣ дар Амстердам, Қирғизистон танҳо аз моҳи март то ноябр воридот аз ин кишварро 142% зиёд кардааст. Бештари молҳои интиқолӣ аз Ҳолландро доровор, хӯроки чорво, растаниву гул ташкил додааст. Дар баробари ин Қирғизистон содиротро низ афзоиш медиҳад. Махсусан ба Русия интиқол дар як сол 2.5 баробар афзудааст. Дар соли 2022 аз кулли молҳои содиротӣ 44% ба Русия фиристода шудааст. Қирғизистон ба содиркунандаи асосии атриёд ва собуну маводи ороишӣ табдил меёбад. Ҳамчунин содироти молҳои барқӣ низ ба чашм мерасад. Як қатор молҳои Қирғизистон дар соли 2022 бори аввал ба Русия содирот шуданд. Масалан, таври нашрияи Кактус Медиа маълум кард, инҳо детонаторҳои электрикӣ ё симҳои тарканда, сарпӯшҳои зарбӣ мебошанд. Ин гурӯҳи молҳоро дар минаҳои зидди пиёдагард истифода бурдан мумкин аст. Хабарнигорон инчунин дар бораи интиқоли аввалин қисмҳои эҳтиётии чархболҳо, ҳавопаймоҳо ё дронҳо хабар доданд. Нашрияи дигар фактчек KG боз як интиқоли шубҳанок пойгоҳи силоҳи снайпериро пайдо кард. Соли 2022 Қирғизистон ин пойгоҳҳоро, ки асосан аз Чин, Амрико ва Ҷопон харида шуданд, ба Русия дар нисбати як соли қабл 11 маротиба бештар фиристодааст. Ба гуфтаи рӯзноманигорон, Қирғизистон ба Русия дар фиреб додани таҳримҳо барои берун баровардани молаш низ кӯмак мекунад. Кишваре ки масоҳати ҷангалаш ҳамагӣ 6% ҳудудашро ташкил медиҳад, содироти чӯбу тахтаро ба Иттиҳоди Аврупо 18,000 баробар зиёд кард. Дар як таҳқиқоти байналмилалии рӯзноманигорӣ гуфта мешавад, ки ширкатҳои нафтасизи Қирғизистон дар соли 2022 содироти чӯби Беларус ва Русияро таъмин мекарданд. баъди ҷорӣ шудани таҳримҳои ғарб, Қазоқистон низ ба Русия содироти маҳсулотеро, ки дар қаламрави ин кишвар истеҳсол намешавад, афзоиш додааст. Тибқи маълумоти дафтари омори миллӣ, дар соли 2022 аз Қазоқистон ба Русия нисбат ба як соли қабл тақрибан $2 миллиард бештар маҳсулот фиристода шудааст. Дар тасвири умумӣ афзоиш ҷиддӣ нест, аммо вобаста ба молҳои алоҳида фарқ аз замин то осмон аст. Агар бо диққат нигоҳ кунем, содироти аз ҳама бештар дар бахши мошинҳо, таҷҳизот, воситаҳои нақлиёт, асбоб ва дастгоҳҳо мушоҳида мешавад. Соли гузашта ин нави маҳсулот аз Қазоқистон ба Русия 4.5 баробар зиёд оварда шудааст. Инчунин дар содироти ашёи электрониву рӯзгор ва компютерӣ афзоиши бемисл ба назар мерасад. Дар соли 2022 Қазоқистон ба Русия ба маблағи камаш $150 миллион смартфон фурӯхтааст. Танҳо дар 8 моҳ ҳаҷми ин гадҷетҳо 88 маротиба афзудааст. Қаблан аксарияти смартфонҳои Қазоқистон ба Қирғизистон фурӯхта мешуд. хариди мошинҳои ҷомашӯҳӣ танҳо дар як сол қариб ба $30 миллион расид, дар ҳоле ки соли 2021 Қазоқистон барои ҳамин мошинҳои ҷомашӯҳӣ ҳамагӣ $13 миллион сарф карда буд. айни чиз ба мониторҳо низ дахл дорад. Агар дар соли 2021 аз онҳо зиёд харида нашудааст, дар соли 2022 воридоти он беш аз 300 баробар афзоиш ёфт. Қаблан Блумберг таҳқиқи бозфурӯшии таҷҳизоти маишии аврупоӣ аз ҷониби Қазоқистон ба Русияро нашр карда буд.
مؤلفان گفتند که جزهای الکترونی دوباره صادر شده از قبیل چیپ ها میتواند از جانب استحصال کنندگان روسیه به مقصدهای نظامی استفاده شود. مقامات غربی نیز پیشتر گفته بودند که در تانک‌های روسیه میکروچیپ ها و میکروسخمه های معیشی یخدان و ماشین های جمع‌شویی پیدا شدند. евразиянет менависад ки як сол пеш аз оғози ҷанг қазоқистон ба русия ба маблағи $12,000 нимноқилҳои пешрафта содир карда буд. дар соли 2022 ин рақам ба $3.7 миллион баробар шудааст. мантиқест ки ҳаҷми содирот асосан дар минтақаҳои назди марзӣ афзоиш ёфтааст. дар мавриди воридот ҳамин бюрои омори миллӣ ба рақамҳо ишора мекунад ки он дар як сол $8.5 миллиард афзоиш ёфтааст. ғайр аз ин чоряки ин маблағ марбути воридот аз аврупо аст. соли гузашта қазоқистон танҳо барои харидани мошину таҷҳизот ба маблағи $4 миллиард бештар маблағ сарф кардааст. зимнан бештари таъминкунандагон кишварҳои хориҷӣ дур мебошанд. дар моҳи феврали соли 2022 аз оғози ҷанг дар Украина гардиши савдои хориҷии Узбекистон авҷ гирифта рақамҳо нисбат ба моҳи феврали соли 2021 ду баробар зиёдтар шуданд. Русия соли гузашта шарики асосии тиҷоратии Узбекистон шуда тавонист ҳатто аз Чин пеш гузарад. мубодилаи мол миёни кишварҳо беш аз $9 миллиард ташкил дод. ин тақрибан панҷаки ҳаҷми умумии гардиши молии Узбекистонро ташкил медиҳад. ҳаҷми содироти мол аз Узбекистон ба Русия ба таври қобили мулоҳиза зиёд шуда дар нисбати соли 2021 47% афзуд. аммо фаҳмидани он ки дар ин муддат кадом нави мол фурӯхта шудааст ғайриимкон мебошад, чунки дар сарчашмаҳои боз ҷузъиёти муомилоти мол бо Русия вуҷуд надорад. гузашта аз ин аз моҳи феврали соли 2022 агентии умури назди президенти Узбекистон нашри тафсилоти тамоми савдои хориҷии ҷумҳуриро комилан қатъ кардааст. бо ин вуҷуд баъзе оморҳо дар шакли пароканда дар бораи содироти техникаи маишӣ нашр шудааст. ҳамин тариқ тибқи ин маълумотҳо соли гузашта Узбекистон ба Русия 41,000 мошини ҷомашӯӣ, 105,000 яхдон, 146,000 телевизор ва 27,000 чангкашак додааст. ҳамчунин афзоиши шумори корхонаҳо бо сармояи Русия низ ба қайд гирифта шудааст. соли гузашта 967 корхона бозгардида ҳоло дар маҷмӯъ дар кишвар 3156 корхонаи муштарак бо Русия фаъолият мекунанд. ба навиштаи ведомости соли гузашта ширкати чинии Honor ба интиқоли смартфонҳо тавассути Тошканд ба Москав шурӯъ кард. ин ширкат дар моҳи марти соли 2022 барои он ки зери таҳрим нафтад содироти мустақимро қатъ намуд. моҳи май амрико ширкати узбекии Promcomplect Logisticро барои фурӯши чипҳо ба Русия ба феҳристи таҳримҳо шомил намуда буд. дар айни замон соли 2022 воридоти мол аз баъзе кишварҳо ба Узбекистон афзоиши ғайримуқаррариро нишон дод. масалан ҳаҷми воридот аз Имороти Муттаҳидаи Араб беш аз 2 баробар, аз Бразилия 59%, Олмон 54% ва Ҳиндустон 42% афзудааст. аммо боз ҳам бо сабаби набудани иттилоъ маълум нест ки Узбекистон маз чиро ворид кардааст.